бародаро, пеш аз сар кардани видео мехостам барои шумо як беҳтарин канала тавсия кунам ки номи канал оё медонӣ мебошад. марҳамат дуромада подписатсия кунед. баъди подписатсия кардан ҳатман зангулачаро зер кунед то ай видеоҳои нав бехабар намонед. ман силкаи ҳамин канала дар таги видео мемонам. ҳатман даромада обуна шавед. салом алайкум бародаро, ин канали чӣ гап мебошад ва номи ман Ҷурабек. дар имрӯза видео ман барои шумо нишон метиҳам ки ай Киви Кашелок чӣ хел дар номерои чӣ гап шод партоем. ҳозир аввал Киви Кашелок медароям ва ҳамаша ман барои шумо пурра мефаҳмонам. пештар вақте ки Киви Кашелок медаромадед, манин дар ҷои винести на баланс телефона мекардед ва ҳамҷа ба номи компании тисел мебуромад ва метонистед шод партоед дар номерои чӣ гаптон. ҳозир бошад ҳамун компания нестай дар ҳамин ҷои шод мепартагӣ. чӣ хеле ки мебинед ман инҷа да вавилон ҳастай, билайн боиҷада мегафон ҳастай, тисел нестай. хоб чӣ хел кара дар номерои тисел шод партоем, яъне дар номерои чӣ гап. хоб бисёри бародаро ин видеои карана хоҳиш кардан, барои ҳамин барои подписчикои канали чӣ гап ҳамин видеои карсудем. барои дар номерои чӣ гап шод мондан дар ҷои поиск менависен бо ҳарфҳои англисӣ. русикати нависе намебурорад. мана мисол тисел менависем намебурорад. барои ҳамин бо ҳарфҳои англисӣ якумаш ҳарфи калонкати ти сел менависен. чӣ хеле ки дидем буровард. баъде ки тисел задем, номи симкартаи интихоб мекунем ва дар иҷа бошад номеротана менависен. ва чӣ хеле ки ҳозир гуфтам, манин дар ҷои сума нигоҳ кунед. вақти дар билайн шодмонӣ тоҷикӣ менависӣ, яъне сомонӣ. адад сел бошад российский рубл ҳастай. мисол гирем 100 рубл. чӣ хеле ки диден российский рубл. дига симкартҳои тоҷикистон дар вақти шод монен тоҷикӣ менависен. барои ҳамин ҳамеша ҳам аҳамиятиен ки мисол хатогӣ накунед. хоб баъде ки шодта навистен, аплатид мекунед, дар номерои шумо шод мегузарад. ягон ҷои қиинӣ надорад бародаро, фақат ҳамин қашалиш кардагиам ки дар ҷои симкартҳо тисела намондагиан через поиск меоянд. барои ҳамин дар ҷои поиск менависен тисел бо ҳарфҳои англисӣ, номи симкартае мебурорад, метонед бемалол дар номерои чӣ гаптон шод монед. ва ин буд имрӯза видеои мо дар бораи чӣ гап. бисёри бародаро хоҳиш карда буданд, марҳамат тамошо кунед. видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал подписатсия кунед. боқӣ дар паноҳи худо бошед. хайр.